шаҳри Душанбе дар соли 2021 ҳамчун пойтахти фарҳангии Иттиҳоди Давлатҳои Мустақил эълон гардид. ин ташаббус бевосита ҷанбаҳои муҳими фарҳангиро бо маром дар сатҳи байналмилалӣ возеҳ менамояд. обуду зебо гардани шаҳри Душанбе ва таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳонӣ ба он. шаҳри Душанбе дар баробари имрӯз ободшавӣ ҳамчун макони сайёҳӣ аз ҷониби сайёҳони ҷаҳон эътироф шудааст. 我们来塔吉克斯坦来杜尚别是参加纳乌鲁。 Душанбе дар рӯйхати шаҳрҳои амнтарини Иттиҳоди Давлатҳои Мустақил ва узвияти он ба Федератсияи умуми ҷаҳонии шаҳрҳои туристӣ. таи солҳои охир мавқеи шаҳри Душанбе дар радабандии кишварҳои ҷаҳон ва аз рӯи арзёбиҳои созмонҳои бонуфузи байналмилалӣ ба воситаҳои ахбори оммаи ҷаҳонӣ мавқеи намоёнро ишғол карда истодааст. бунёди чандин муассисаҳои фарҳангӣ ва сайёҳӣ. дар ин давра дар шаҳри Душанбе 5 боғи фарҳангу фароғатӣ сохта ба истифода дода шуд ва шаҳри бештар дар барномаи мо. шаҳри Душанбе яке аз шаҳрҳои хеле зебо дар Осиёи Миёнавар аст. рӯзҳои наздик дар телевизиони Душанбе.